салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Барое ки мо бозӣ кунем, мо бояд аввал регистратсия кардагӣ бошем. Дар боло персонажҳои моро нишон додиса, ба воситаи стрелкаҳо боша метавонем персонажмона дига кунем. Ваш имя дариҷа, номона менависонем. Страна дариҷа, кадом шаҳре ки мо зиндагӣ мекунем, шаҳри дар коримона интихоб мекунем. Барои шаҳри дар коримона интихоб кардан аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дариҷа моро чанд намуди шаҳрҳоро нишон диса, шаҳри дар кори худмона меёбем, интихоб мекунем. мисол бигирем, ман Американ Самоана интихоб мекунам. язик метавонем забони дар кори худмона бигирем, ба кадом забоне ки ҳамин барномаро мефаҳмем. ман забони русиро гирифтагиам. агар шумо ҳам хоҳед забони дар коритона интихоб кунед, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. дариҷа моро якчанд намуди забонро нишон диса, забони англисӣ ҳастае, болгарӣ ҳастае, испанӣ, португалӣ, ҳиндӣ, германӣ, мандарин, бангладеш, франсузский, русӣ ва забони индонезӣ ҳастае. ман забони русиро интихоб мекунам. поёнда далеро интихоб мекунем. як бори дигар далеро интихоб мекунем ва завершита зер мекунем. тамомо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунем, пулкор кунем. барои бозӣ кардан начат сессияро зер мекунем. ӯзи моро гуфтесае ки ҳамин бозӣ дар разрешир иҷозатнома битенай настройкаи телефонтон барое ки пулкор карда бутунед. океро интихоб мекунем. инҷа разрешение не допускается на истондаги ҳамира медурем дар амиҷа ва ҳамаи ҳамиёро разрешит иҷозат метем. як бори дигар начат сессия зер мекунем. инҷа предоставита зер мекунем. дар настройкаи телефон мо бояд ки ҳамин бозиро биёбем ва бозиро мо ёфтем гиронаш мекунем. тарика так мешавад гиронаш кардем. гиронаш кардем, стрелкаи назарта интихоб мекунем. мо дар реклама нишон метавад, ждат мекунем ки таймераш буд шавад. аз тарафи дасти рост угли боло ҷои пропускат кардан пайдо шуд ки мо метавонем рекламаро пропускат кунем. тамом бозии мо сар шида, мо дигар ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. чиқали ки десе болода баланс кунад $0.0026 шуд. поёнда се намуди значок десе якум. уровени бозии моро нишон додесае. боша соатай соат моро нишон додесае ки чанд дақиқа чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдесем. ва сеюм значок боша мода нишон додесае ки баъди 4 дақиқа ина 23-22 сония шид, ҳам хеле кам шида мегирад. ҳамин дақиқа полни 0 шид, раунди дигари уровени дигари шида мегзарем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва поёнда коннектор интихоб мекунем. ман $0.0052 кор кардам. отличноро зер мекунем. менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значокро интихоб мекунем. барои пулкор кардан ҷаморо мехонем ки чӣ гуфтагия чӣ хел пулкор кардан мешавад. Получите быстрые награду, выполняйте все 5 простых шагов и получаете большую награду. начата зер мекунем. ҷа мода гуфтагия ки воспроизвести рекламу. агар мо воспроизвести рекламаро зер кунем, мода реклама нишон метавад. дар реклама бозӣ ёки барнома ҳастае. ҳам бозию барномаро мо установка мекунем. 0.01 USDT кор мекунем, плюс пулкоркунии мо зиёд мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем. ҷара меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значокро интихоб мекунем. дар ҷо мо силкаро копироват мекунем, дӯстонмонда роӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем, плюс 20% дигар. барои силкаро копироват кардан, копироват ёки поделитсаро зер мекунем. силкаро копироват мекунем, дӯстонмонда роӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. аз тарафи дасти рост значоки сеюма интихоб мекунем. дар ҷа ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, дар ҳамин ҷа нишонаш метавад. ҳозир иш канисае барое ки ман нав регистратсия кардам дар ин бозӣ. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дар ҷа моро чанд намуди пулкоркуниро нишон додиса, якумаш подарок $25. ё ҳамиро мекушем, мебинем ва чӣ хел дар ҷа пулкор карда мешавад. мехонем ҷара присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. чанд қадаре ба силкаи мо бисёртар регистратсия кунанд, ҳамон қадар дар ин ҷа пулкоркунӣ барои мо осонтар мешавад. аз тарафи дасти чап ҷа нишон додагия ки дар ҳамин бозӣ ҳозир бозӣ кардесанд 2776 нафар. баршида боша нишон додагия ки баъди 16 соату 25 дақиқа бозӣ буд мешавад. дигар мо наметавонем дар ин ҷа иштирок кунем. барое ки дар бозӣ иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидеров интихоб мекунем. дар ин ҷа бозингарои беҳтарина нишон додиса ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагия. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. вехаро интихоб мекунем.
дар инҷа мо бо воситаи реферал метавонем пул кор кунем. Агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем, 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем, 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем, 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигарӣ пул кор кунем. Создатели контента интихоб мекунем. Агар шумо тикток, инстаграм, ютуб дошта бошед, метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед. Ссилкаи видеотона копировать мекунед, ҷое ки отправить URL ки своему содержимому нависондагиа ҳамун ссилкаи видеотона дар ҳаминҷа ставид мекунед. Ссилкаро ставид карда ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. Пул кор кунии шумо 20% не 50% зиёд мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значокка интихоб мекунем. дар инҷа бошад дар поён вивестиро зер мекунем. дар боло балансимаро нишон диҳед. Балансимада 0 поёниш даboша нишон додагиа ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. инҷа нишон додагиа ки ҳамин рӯза ҳамин бозӣ $2011 гирифтанд. бариш даboша ирам ҳамин рӯза нишон дисад ки $2175 ай ҳамин бозӣ гирифтанд. ай саршавии бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтанд. поёнтар даboша нишон додагиа ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, DanaCash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳаминҷа дидесем метавонем пуломона бигирем. дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.